دوستان گرامی، روزهای نزدیک در مغازه مال‌های تکنیکی بهترین اقدام‌های جدید میشد با واسطه همکاران کل همکاران ما با بانک‌های ولایتی سوخت با نرخ‌های فایزهای پست در مغازه مال‌های تکنیکی بهترین تمام تجهیزات‌های تکنیکی را با واسطه نقدی و غیر نقدی با واسطه PR کدها خریداری کردن ممکن است. ما کوشش میکنیم با نرخ‌های دسترس به شما خدمت رسانی کنیم. ҳамватанони иззатманд салом. нашри навбати барномаи криминалии ахбори вазорати корҳои дохилиро манзури шумо мегардонем. бо мо бимонед то аз маҷмӯи муҳимтарин хабару гузоришҳои ҷиноятие ки таи ин ҳафта рух доданд бохабар бошед. дар студия бо шумо моҳрухсор таваллузода. мутаваҷҷеҳ бошед ба сархати барнома. подоши некӣ гумонбар 100 000 сомонӣ қарз гирифту қарздиҳандаро ба ҳалокат расонид. мами айнаргиза 95 000 гирифта будам и қайта миарас хонаш рафтам и қаргар могриф банда медонам ки уда чанд зарба зада ромада рафт. посбон баъд аз қасди дуздӣ бо найрангҳои хос мехост тафтишотро ба гумроҳӣ барад. тақрибан шаб соатҳои 1 шаб буд. ман чароғҳои ями корхонаро куштам, офисро куштам, рафтам дари ufukuri raisuna shikastam. Az önce baromada rafta dari buhalteriya shikastam, khostam ki pul buduzam. Ama dard şuda nashud. Dastoy khudam ro ba khamur basta. Banadi bu odame ki dar ofis khobud ba sahibai raftam. Anki kheli dar zavod zamaniya. ронанда $33,000 корхонаро бо роҳи пинҳонӣ тасарруф кард. ман 6 соати не шаб омадам, айтреза дар омадам, инҷора кушодам, сефа гирифтам, баромадам. боам хел омадам, реза хати бо баромадам. муноқиша дар оила апаву хоҳар бародарро ба ҳалокат расониданд. шарҳин ва дигар хабаргузоришҳо дар нашри навбатии барномаи ахбори вазорати корҳои дохилӣ. некӣ кардан ба инсонҳои ҷоҳил ва мушкилоти онҳоро осон гардонидан гоҳо подоши хуб надошта, чунин инсонҳои бадсиришт қодиранд ба ҷиноятҳои махсусан вазнин даст зананд. дар ноҳияи кушониён як нафар зан ба дугонааш 100 000 сомонӣ қарз дода. бар ивази ин некияш ниҳоят дугонаи бадсиришт бо бераҳмии махсус ӯро ба ҳалокат расонидааст. кормандони милитсия бо бурдани корҳои оперативии ҷустуҷӯӣ сокини ноҳияи мазкурро барои ҷинояти одамкушӣ боздошт намуданд. подполковники милитсия Офоқи Қодириён оиди ин ҷинояти махсусан вазнин гузориш омода намудааст. санаи 22 октябри соли равон ба шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи кушониён хабари телефонӣ ворид гардид ки шаҳрванди Юсупова Наргиза соли таваллудаш 1986 сокини ҷамоати шаҳраки Бӯстонқалъаи ноҳияи кушониён бо аломатҳои марги маҷбурӣ бо захмҳои халандаву буранда дар қисмати қафаси сина дар ҳолати фавтида ба беморхонаи клиникии вилояти Хатлон ба номи Бури Воҳидов дастрас карда шуд. кормандони милитсия дар ҳайати гурӯҳи оперативӣ дар якҷоягӣ бо кормандони прокуратура ба ҷои ҳодиса ҳозир гардиданд. муайян карда шуд ки дар бадани ҷасад 6 адад ҷароҳатҳои халандаю буранда бо зарби кор дида мешавад ки оқибат боиси маргаш гаштааст. бо таъсис додани гурӯҳ аз ҳисоби кормандони фаврии шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи кушониён, шӯъбаи кофткови ҷиноятии раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Хатлон ва кормандони прокуратураи ноҳияи кушониён дар як муддати кӯтоҳ гумонбари ҷинояти одамкушӣ аз ҳудуди шаҳри Душанбе боздошт карда шуд. зимни пурсиш шаҳрванд Абдулманонова Муноҷотхон соли таваллудаш 1984 сокини ноҳияи кушониён дар куштори шаҳрванд Юсупова Наргиза ба пуррагӣ иқрор шуд. чӣ тавре ки худи гумонбар иброз медорад, чанд муддат бо ҳам ошноӣ пайдо намудаву аз марҳум миқдори маблағҳои пулӣ қарздор будааст ва ҳамин бо пас додани қарзи гирифта дар манзили истиқоматии марҳум боиси муноқиша ва куштори Юсупова Наргиза мегардад ки гумонбар бо як бераҳмии махсус бо корди бо худ овардааш ӯро 6 зарба зада аз по афтонидаву ҷои ҳодисаро тарк кардааст. мами айнаргиза 95 000 гирифта будам и қайқа миарас хонаш рафтам и қаргар могриф банда медонам ки уда чанд зарба зада баромада рафт.
муноқишаи оилавӣ дар шаҳри Панҷакент ба фоҷиаи гӯшношинӣ хотима ёфт. Апаву хоҳар зимни баҳсу хархаша бо бародари худ ӯро бо як берамии махсус сар аз тан ҷудо карда ба ҳалокат расонидаанд. Шарҳи инҷинояти даҳшатбор дар гузориши ҳамкорамон Акбар Шарифӣ аз вилояти Суғд. ду хоҳарон Розиқова Маҳкамои Гадоевна соли таваллудаш 1964 ва Розиқова Истода соли таваллудаш 1974 истиқоматкунандагони деҳаи Мазори Шарифи шаҳри Панҷакент ба кирдоре даст заданд ки шунидани он ҳатто касро нороҳат мекунад. Санаи 17 сентябри соли 2022 ин ду зани рӯзгордида бародари носолим ва касалии рӯҳидоштаи худ Ёрбой Розиқов соли таваллудаш 1980ро бо истифода аз корди сохтмонӣ ба ҳалокат расониданд. Аниқтараш дар пайи низои навбатие ки додар аз хуруҷи бемории равонӣ нисбати хоҳарон муноқиша намуд, онҳо бо мақсади аз ҳаёт маҳрум кардан бо бераҳмии махсус гардан ва гулӯяшро бурида сари ӯро аз тан ҷудо намуданд. ҷасадро тавассути гилем бардошта ба дохили ҳуҷра овардан ва баъди покиза намудани изи ҷиноят ба милитсия дар хусуси худкушӣ кардани Ёрбой Розиқов хабар додан сохтакорӣ ва ривояти бофтае буд ки кор надод. Мақомоти милитсия ва прокуратураи шаҳри Панҷакент ҳангоми аз назаргузаронии ҷои ҳодиса бо равиши криминалистию тафтишотӣ ва оперативӣ нишонаю аломатҳои ҷинояти махсусан вазнинро дақиқ карда ошкорсозии онро таъмин намуданд. Ба кадом дастум? Ҳамин даст гарданашо буридед, а? Баъди буридани гардан чикор кардед? Кордро дар куҷо мондед? Кордро пастед. Баъд чикор кардед? Апам гишта бурда хамара дидем лайма. Ҷои дидем гитими ба кушола кардам ани хон. Куҷо овардед? Мана хона дадам. ҳарду гумонбаршуда Маҳкамои ва Истода Розиқоваҳо бо изҳори пушаймонӣ нишондод медиҳанд ки куштории Ёрбой бародари ҳамхун амали дасти онҳост ва бо кӯмаки якдигар ба мақсад расида ӯро аз ҳаёт маҳрум намуданд, то ин ки зиндагии худро обод созанд. Онҳо бевазан ва дар хонаи падарӣ ҳам бошанд, пайваста ҳангоми хуруҷи беморӣ аз ҳаракатҳои бародар ранҷ мекашиданд. Ҳангоми содир намудани ҷиноят онҳо дарк накарданд ки ҳаёт, қадр, номус ва дигар ҳуқуқҳои фитрии инсон дахнопазир аст ва амалеро иҷро намуданд ки ҳаёти онҳоро талхтар хоҳад кард. айни ҳол барои содир намудани ҷинояти махсусан вазнин одамкушӣ нисбати гумонбаршудаҳо парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст. ҳирси бемеҳнат ба даст овардани пулу мол ва таъмини рӯзгори осоишта афроди ҷиноятпешаву фурсатталабро ба содир намудани ҳама гуна амалу кирдорҳои номатлуб водор месозад. аз ҷумла ҳафтаи сипаришуда дар натиҷаи пешбурди як қатор чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ аз ҷониби кормандони шуъбаи вазорати корҳои дохили як дар ноҳияи Синои шаҳри Душанбе ҳамчун гумонбар дар содир намудани ҷинояти дуздӣ Шаҳрванд Акрамов Илҳом Султонович санаи таваллудаш 1977 истиқоматкунандаи шаҳри Душанбе кӯчаи Меҳнатобод дастгир карда шуд. чунони зимни пешбурди тафтишот муайян гардид, номбурда санаи 22 октябри соли ҷорӣ ба таври пинҳонӣ ба бинои воқеъ дар кӯчаи Чортепаи ноҳияи Сино ворид шуда, як адад сандуқи оҳанинро тасарруф ва аз ҷои ҳодиса фирор намудааст. гумонбаршаванда сандуқи оҳанинро ки дар дохилаш $33700 амрикоӣ мавҷуд буд, бо мақсади минбат кушода гирифтан ба манзили истиқоматии худ воқеъ дар кӯчаи Меҳнатобод бурда дар боми хона пинҳон кардааст. Ман 6 соати ниви шаб омадам, айтреза дар омадам, инҷара кушодам, сефа гирифтам, баромадам. Бо ҳам хел омадам, айтреза хатӣ бо баромадам. баъд аз дастгир гардидани гумонбаршаванда ва пешбурди корҳои тафтишотӣ сандуқи оҳанин ва $33700 амрикоӣ рабуда шуда ҳамчун далели шайъӣ дарёфту мусодира карда шуданд. вобаста ба ҳолати мазкур нисбати Акрамов Илҳом тибқи талаботи моддаи 244 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда номбурда дар ҳабси пешакӣ қарор дорад. ҳангоми амалиёти махсус аз ҷониби милитсияи вилояти Суғд ҳадафи нопоки нашъаҷалоби касбӣ барбод дода шуд. зимни боздошт аз ин нафари ба ҷомеа хавфнок беш аз 4 килограмм воситаи нашъадори ҳашиш дарёфту мусодира гардид. аз боздошти нашъаҷалоб ҳамкоронамон гузориш омода намуданд.
4 килои 225 грамм воситаи нашадори нави ҳашиш вазни умумии маводҳои мухаддирест ки ҳангоми коркарди ахборот ва гузарондани чорабиниҳои оперативӣ кормандони шӯъбаи мубориза зидди гардиши ғайриқонунии маводи мухаддирӣ раёсати вазорати корҳои дохилии вилояти Суғд аз Нашаҷалоб Ашуров Убайдулло Суннатуллоевич соли таваллудаш 1979 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Балхобии ноҳияи Муъминобод дар ҳудуди шаҳри Душанбе мусодира намуданд. Ин нафар ки қаблан бо ҳамин ҷурм дар Федератсияи Россия суд шудааст, такроран амалеро иҷро намуд ки бо ба дасти милитсия афтодан сарнавишташ куллан тағйир хоҳад ёфт. барои фоидаи мус ба даст овардан ман ба ҳамин даст кор ба ҳамин воситаҳои нашадор задам. хай ин фоида надорад, ин ҳамаш оқибаташ ин ва ҳама ҷавоно ҳама дам мегӯм ки ба ин коро даст назананд. коркардҳои махсуси оперативии милитсияи Суғд ки дар доираи талаботҳои қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи фаъолияти оперативии ҷустуҷӯӣ амалӣ карда шуд, аз оқибати зараровари воситаи нашадор ҷомеаро ҳифз намуда, боз як нашаҷалоби ҷӯёи даромад аз тиҷорати сиёҳро дастбастаю сархам назди қонун сохт. Нисбати гумонбаршуда Убайдулло Ашуров бо моддаи 200 қисми 3 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда, чорабиниҳои оперативию тафтишотӣ барои муайянсозии шахсият ва боздошти нафарони равона гардидааст ки ахбороти оперативӣ оиди алоқамандии онҳо бо ҷинояти мазкур ҷой дорад. посбони яке аз корхонаҳои коркарди пахта дар вилояти Хатлон хост корхонаи мазкурро ҳадафи дуздӣ қарор диҳад. пас аз оне ки кормандони дигари корхона ин амали нопоки ӯро пай бурданд, ӯ дарҳол дасту пои худро баставу вонамуд кардааст ки ӯро нафарони номаълум ба ин ҳол гирифтор намуданд ва мехостанд аз утоқи кории сармуҳосиб маблағҳои пулиро тасарруф намоянд. идомаи мавзӯъ дар гузориши навбатӣ. ба шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Хуросон, роҳбарияти яке аз корхонаҳои пахтатозакунии ноҳияи мазкур воқеъ дар ҷамоати деҳоти Ҳилолӣ бо ариза муроҷиат намуданд ки шаби 16 ба 17 октябри соли ҷорӣ шахсони номаълуми ниқобпӯш бо истифода аз предмети ба силоҳ монанд вориди корхона гардида, бо скотч ва хамути яккаратаи пластикӣ дасту пои Муҳофиз Азимов Шарифбек ки соли таваллудаш 1977 сокини шаҳри Бохтар мебошад ва шабона адои хизмат мекардааст, баста сипас бо предметҳои дар дасташон буда қуфли дари утоқи сармуҳосиб ва хазинадорро шикаста мақсади тасарруфи маблағи калони пулиро доштанд. вале аз сабаби он ки гӯё кормандони ин корхона аз ин ҳолат воқиф шуданд, ҷинояткорон аз ҷои ҳодиса ба тарафи номаълум ғайб мезананд. оиди ин ҳолати ба вуқӯъ омада аз ҷониби кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Хуросон гурӯҳи фаврию ҷустуҷӯӣ таъсис дода шуда, дар муддати кӯтоҳ бо бурдани як қатор корҳои оперативӣ ҷиноят ошкор ва нафари гумонбари ҷиноят дастгир карда шуд. муайян гардид ки нақшаи ин ҷиноятро худи Азимов Шарифбек ки пеш бо моддаи 249 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон суд шудааст, таҳризӣ намуда барои рӯйпӯш намудани кирдорҳои ғайриқонунии худ ба гумроҳӣ бурдани роҳбарияти корхона ва кормандони милитсия маълумоти бар дурӯғ додааст. тақрибан шаб соатҳои яги шаб буд. ман чароғҳои ҳамин корхонаро куштам, офисро куштам, рафтам дари утоқи кори раисона шикастам. аз он ҷо баромада рафта дари бухгалтерияро шикастам, хостам ки пул будузам, аммо дар кушода нашуд. бо гурехта гашта омадам, ҳамаи роҳанума дастакума ҷобаҷо кардам, чароғҳоро гирён кардам, дастаи худамро ба хамуд баста ба назди одаме ки дар офис хоб буд ба сари вай рафтам. танкиам хеле ки дар завод дозир омадиам. нисбати ин ҳолат дар шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Хуросон тафтишот идома дорад. ҳангоми доир намудани чораҳои фаврӣ ҷустуҷӯӣ дар вилояти Суғд як оилаи ҷавон барои кӯдакфурӯшӣ боздошт гардиданд. ин модару падари фарзанд безор аз ҷониби мақомоти корҳои дохилӣ ҳангоми ба фурӯш баровардани кӯдаки хурдсол дарҳол ба даст афтоданд. шарҳи ин ҷиноят дар гузориши ҳамкоронамон.
дар рафти гузарондани чорабиниҳои оперативӣ кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Ҷаббор Расулов боз як далели фарзандфурӯширо ошкор намуданд. Дар соли равон ин дуюмин ҳолат аст ки милитсияи ноҳияи Ҷаббор Расулов даст кашидан аз тарбия ва фарзандро ба мисли молу ашё савдо кардани волидайнро ошкор менамояд. Хурдсоли ба фурӯш гузошта навзоди серӯзаи ҷинсаш мард буда падару модар истиқоматкунандагони 27-солаи ҷамоати деҳоти Куруши ноҳияи Спитамин бо маслиҳати пешакӣ бар ивази 6000 сомони маблағи пулӣ омода буданд навзодро аз муҳаббати худ маҳрум созанд. Бо гирифтани ахборот кормандони милитсия дар шароити идорашавандаи оперативӣ дар ҳудуди ноҳияи Ҷаббор Расулов мақсади ғаразнокро пешгирӣ ва баъди гирифтани 6000 сомони маблағи пулӣ аз шахси мусоидаткунанда онҳоро дастгир карданд. ҳардумо ҷудо мешудик будем. Сони ман ина дута бача ки хони бувам бичо мекунам, гуфта худам аборт мекунам гуфтик буда. Пеш духтур бубиям вай срокат калон гифта намешад. Шароитам набуд ҳамон бимейтиям гуфтик будам агар одами нағз бошад шароиташ нағз бошад метиям гуфтик будам. нодорию камбизоатӣ барои содир кардани ҷиноят асос шуда наметавонад. Дар замони тараққиёти илму техникаи соҳаи тиббу тандурустӣ пайдо кардани усулҳои пешгирӣ аз таваллуди ғайриинтизор мушкил нест ё ҳадди аққал истифода аз роҳи қонунӣ даст кашидан аз тарбияи фарзанд низ имконпазир аст. гумонбаршудаҳо никоҳи расмӣ дошта хурдсоле ки мехостанд бар ивази 6000 сомонӣ аз ӯ халос шаванд фарзанди дуюми онҳост. дар ин ҳолати ҷиноятӣ мақсади гумонбаршудаҳо ба даст овардани маблағ мебошад. аз рӯи далели мазкур бо моддаи 167 кодекси ҷиноятӣ хариду фурӯши ноболиғон парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст. дар баробари беқадрию ношукрӣ нисбати фарзанд иқдоми нодурусту ғайриқонунӣ сарнавишти ин оиларо доғдор гардонид. бинандагони гиромӣ, инҷо расидем ба поёни барномаи ахбори вазорати корҳои дохилӣ. То ҳафтаи дигар сарбаланду хонобод бошед.